Ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ман ҳозир дар Душанбе ҳастам. Мана ин здание ки дидед, ин мана он тарафи ман ба бозори Саховат, ин тараф турецкий лицей, мактаби номери 5. Ин бисёр ҳама 5 этажо, 9 этажо гирд бастанд. Мана ин тараф агар бинед, ин якумин манзиле ки хонаи дониш мо карда истодем. Хонаи дониш мақсадаш чия? Ба халқа мо ба китоб хондан одат кунондан, халқа мо ба илм пешниҳод кардан. Дар ин ҷо шумо метавонед ки тамоми китобҳое ки дар ҳамин замона, китобҳои замонави дар бораи бизнес, дар бораи менеҷмент, барои чӣ хел соҳибкория кардан, чӣ хел хоҷагии деҳқонӣ ба чӣ хел кор кардан, капелнарашон чӣ хел сохтан, чӣ хел кунем ки ҳамин заминамо 1 сотиқаш 2 баробар 3 баробар ҳосил тиҳад, чӣ хел кунем ки ҳамин бизнесамо 2 баробар даромадаш зиёдтар шавад. Дар бораи саломатӣ, дар бораи мисол гӯем медисина, юридически тамоми направления китобҳои беҳтаре мебурад. Вақте ки хонаи дониш кушода шуд, омода хонед.